аз ҷониби ректори Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон доктори илмҳои иқтисодӣ профессор Қобилҷон Хушвақтзода як миқдор китобҳои соҳавӣ ба Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ҳамчун тӯҳфа пешниҳод гардид. ин китобҳо ба китобхонаи донишгоҳ супорида шуданд ва донишҷӯёни факултетҳо минбаъд метавонанд аз ин китобҳо ба таври васеъ истифода баранд. бояд қайд намуд ки муаллифони аксари китобҳои супоридашуда маҳз омӯзгорони Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон мебошанд. раёсати Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ба ректори Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон барои ҳамкориҳои судманд самимона изҳори сипос менамояд.